шаби 1 ва 2 октябри соли равон дар шаҳри Хуҷанд Мансур Мирзоахмедов дар заминаи як муноқишаи оилавӣ ба ҳамсару фарзандонаш ба корд ҳамла кард, баъдан қасди худкушӣ кардааст. Дар ин бора аз мақомоти ҳифзи ҳуқуқи вилояти Суғд ба прессатиҷӣ хабар доданд. Ба иттилои манбаъ, Мирзоҳамидов Мансур Мавлонович соли таваллудаш 1982 истиқоматкунандаи маҳаллаи Хуррамшаҳри Хуҷанд дар натиҷаи як муноқишаи оилавӣ бо ҳамсараш Умеда Мирдадоева соли таваллудаш 1989 ва духтаронаш Мавзунахон соли таваллудаш 2013 ва Ҳумрихон соли таваллудаш 2012 дар афтода онҳоро бо кор зада, сипас бо мақсади худкушӣ худашро низ ба кор захмӣ мекунад. Вақти мошини милитсия ва ёрии таъҷилӣ ба ҷои ҳодиса меояд, аллакай Ҳумрихони 5 сола фавтида буд. Айни замон Умеда Мирдадоева, гумонбар Мансур Мирзоахмедов ва Мавзунахони 6 сола дар назорати табибон қарор доранд. Манбаъ мегӯяд ки сабаби даст ба чунин ҷиноят задани гумонбар муноқишаи оилавӣ будааст. ҳамсари гумонбар Умеда Мирдадоева бинобар вазнин будани вазъи оилавӣ аз шавҳараш талаб мекунад ки ба Русия кӯч банданд, вале гумонбар розӣ намешавад. Ин боиси он мегардад ки байни зану шавҳар ҷанҷоли сахт бармехезад. Дар натиҷа гумонбар Мансур Мирзоахмедов бо корд ба аҳли оила ҳамла мекунад. феълан аз рӯи ин қазия аз ҷониби прокуратураи шаҳри Хуҷанд парванда боз шудааст. тафтишот идома дорад. тафсилоти ин қазия дар ҳафтаномаи Тоҷикистон.